агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 12 сентябри соли 2022 хабар дод ки танҳо дар як мактаби миёнаи рақами 2 шаҳри кӯлоб ва танҳо аз ҳисоби музди меҳнати кормандони ин мактаб тасарруфи маблағҳои давлатӣ ба маблағи қариб 900 000 сомониро ошкор карда ба зидди муосиби ин мактаб Абдуҷаббор Холиқов парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, Холиқов Абдуҷаббор Абдухолиқович дар вазифаи муосиби муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 шаҳри Кӯлоб кор карда, дар давраи фаъолияти корияш бо истифода аз ваколати мансабӣ ва сохтакории хизматӣ дар ҳуҷҷатҳои мусоҳибии музди меҳнати кормандон маълумотҳои бар дурӯғ ворид намуда, бо ин амалаш маблағи умумии 892,947 сомониро тасарруф намуда ба манфиати шахсияш сарф кардааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба Абдуҷаббор Холиқов бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноятии Тоҷикистон 245 қисми 4 банди б тасарруфи маблағҳои ба миқдори махсусан бузург ва 323 сохтакории хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ кушода, баъди ба анҷом расидани тафтиши пешакӣ он бо таздиқи фикри айбдоркунии ин парванда барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол карда шуд. ба Абдуҷаббор Холиқов ҳамчун ҷазо барои сохтакорӣ бо истифода аз мақом ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё корҳои ислоҳии меҳнатӣ ба муддати аз 1 то 2 сол ё маҳрум сохтани асозодӣ ба муддати то 2 сол таҳдид мекунад. ҳамин тавр ба ӯ бар асоси қисми 4 моддаи 245 барои тасарруфи маблағҳои махсусан бузург ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтани асозодӣ ба муддати аз 10 то 15 сол таҳдид мекунад. сохторҳои соҳаи маориф дар Тоҷикистон ҳамеша дар ҷумлаи ниҳодҳои азима фасодзадаи давлатӣ ном бурда мешаванд. Тоҷикистон дар умум дар гузоришҳои байналмилалӣ дар байни 30 давлати азама фасодзадаи дунё ҷой гирифтааст.